Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, боз ҳама шумода мехоҳам пасуда нишон диҳам. Барои хоҳишмандо бисёр буданд. Аз бозори Корвон, ами бари Корвон сити мешавад духтаро. Ина нигоҳ кунед. Ошхонаи Юсамин навистагиай, инамҷо ҷои пасуда фурӯшиай. Ман рақамои савдогара мемонам, агар ки адреса наёфтед, хитон бубиён аз наздик бинен. Ина бинед чӣ хеле зубачистка гиракҳои фасон буромадай барои рӯи дастархон. Ино 30 сомонӣ будай. Баъдан хе салфетницаҳо доранд. Ё чанда? Ана 20 сомон салфетница. Иҷода инчунин ҳар намуд пасудаҳо ҳаст. Маҳози ҳамаша нишон метим. Ина чанда? Тортгирак 100 сомон. Ичи? Ина ино боша 100 сомонӣ. Як маротиба омада муқоиса кунед, нархошон нағзай. Бонувони зебо, оё медонед ки ширкати Атоми як мицеллярная вода дора, як ова ки намхе кабутак дора ки шумо вақте вая истифода мебаред, пусти рӯтон сафед мешава. Дигар шумо загаргирӣ салон намеравед, доғи рӯтонда ҷудогона крем намехаред. Намхе сафедтон мекуна. Марҳамат, каседа дар кор боша, доставка ҳастай. Анами хоҳара ки ман кор мекуна дар ширкати Атоми, и корейская компания, шумо да доставка мекунанд. Марҳамат, чи дар Тоҷикистон, чи дар Россия. Инчунин дар ин ширкат намхе зубной паста ҳастай ки дандона сафед мекуна. Дар 12 рӯз гӯё ки шумо рафтед стоматологда, дандонотона сафед кардем. Инчунин барои кӯдакҳо фоида дора. Дандоное ки сиёҳ шидагай ҳавая нест мекуна, сафед мешава дандоношон. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, кор кунед. Коргарам қабул мекунанд, маоши хуб мегиред. иҷа харид намекунед. шумо фақат командатона ба қувват мекунед. дар 6 моҳ баъд як маротиба метавонед харидорӣ кунед. маҳсулоташон ҳамаш зурай. ма дар дигар видеом бо маълумот метиҳам. бовар кунед, бисёр касалиёда, бисёр проблемаҳои мода, проблемае ки барои мисол саломатии мо дахл дора, ҳаминода ё крему, маҳлулу дору ҳама чи доранд. ина хоҳари мара бинед чихе оюлик мегирад. ҳар 2 ҳафтада оюлик мегиранд ино. марҳамат, хоҳишмандон нависен, бо пура мефаҳм. А пиёла, ҳамира пиёла чанд сомай? ина пиёлаҳо 7 сом. чойнико чи? чойникошон нигоҳ кунед, чанд модел дора. аз 40 сомон сар мешава нархошон. ана иҷада ҳар хеле намхе тарелкачо ҳастай. чанди намино? ай ҳама арзонаш чандай? ай 9 сомон сар меша. фасонша бинед чӣ хушрӯчай. мана донаш ай 9 сомон сар мешава. иҷада бо калони майда дора, ҳар намуд дора. ина ё чи? 35 сомон, 40 сомон. ина чи? ана ин намудо бо фасоно ҳастай. 17 сомон донаш. ана ин тарафта боша бо вариантҳои арзоная. ино чанда? ино 7 сомонам. дидед чанд хел ҳастай. а пиёлаош чандаи сафедакора? пиёла 3 сомон. 3 сомон. ина пиёлаҳош 3 сомон. нигоҳ кунед. дидед ду намуд. нархҳои арзонаи духтаракҳо. метавонед биёед, ами бари Корвон сити мебиёед. пеши ошхонаи Юсамин. шумо пурсен мефаҳмонанд туна. рақамҳои савдогара мемонам, бо пурратар ай савдогар пурсен. чизера ки нафаҳмиден духтаракҳо. ана баъд ҳаст ина ин наборо. ана ҳози ҳама гирифтестай. и чандай набораш чанд меша? 6 каса? 6 персона? ана ин набори 6 персонаш. нигоҳ кунед чандта чӣ дора. 1000 сомонда тайёр мекунанд. мисол 6 мисол 6 лагани ошхирия, 2 чойник, пиёла, хулоса ҳамаша 6 мегирен. 1000 сомон мешава. ана ёш чи? ина ям фасонаи хушрӯ. мана узор дора. ина сафедакош узор дора. диде? ин набори чанд мешава? ина ям 6тагаш 1000 сомон мешава. нози моделои новинкара ма шумо да нишон диҳам. касе ки хоҳишмандай омада аз пеш бинен. ана ин намуд бо ҳастай. ишам ҳамихела. инам ҳамихе? инам ҳамихе? 6 персонагаш ё 12?
Анай 12 персонагаш. Ин модели новинка 2100 сомон меша 12 донагаш. Мисол 12 таи меша 12 таи мешава. Хулас ки интихобуш васе. Ай ё чи инаям новинка. Хушру. Чанд меша? Не, наборш. Ино наборш он 1200 1300 сомон меша 6 тагаш. Ина нигоҳ кунед чанд намуд чиз дора. Тортница дора, на чойник дора. Аз ино ҳастай. Мана салатница ва асар тигираку хулоса ҳамаи чи. Ҳозир бо машмода иноро нишон метиҳам. Айё чанда? Чӣ дора? Инами камп. Инами 1000 чанд? 1500 сомон комплект дош бидай. Чанд чи дора? Мева гирак, қошиқ гирак, қан гирак. 12 та дора? 12 та инам хеле дора. 1500 сомон нигоҳ кунед. نگاه چه فصل بعد میکسراتون ای چند سر میشه 80 سوم 100 سوم خلاصا میکسر هسته انا بعد بو چی دارین اینا بر چنده اینا برم خوشروی زبتر 500 سومون ای نگاه کنه 4 تا دوره 5 تا چیز دوره 6 تا دوره همه قربایی هم کتشه دخترو нархи беҳтарин 600 сомон махдум шахсан амра қарабои тоққа 650 гирифта будам иҷада 6 таяй 600 сомон марҳамат беҳад хушрӯай качествашон зуран инои чи намешад ниржавикои зебтер иямаму як нима зурай ишче ина юшабина ишан наборш 1300 иям чанд чи дора иям 12 персон чи дора корчаву дигар чизо корча гиракам хеле чизо дора 12 та дора 1300 сомон ана намудаш 1500 буд ин намудаш 1300 сомон 1600 буд хулоса инам хеба корча гирако чанд сом сар меша 100 نم کنار خوشون ای همه قیمتش چند سمه؟ ای 100 سومون سر میشه و اینم این نمود نبرای کورچه گیره ای همه قیمتش 350 سومونه بتوانید باختون اومده از نزدیک بینین این نبرای چند سمه ای همه ارزانش چند سمه ای همه قیمتش اینا نگاه کنید اینو از 100 سومون سر میشه و از 100 سومون سر میشه تا قیمت چنده 220 تا 220 سومون انای پسودایی قیمتی پسودایی فسون نگاه کنید این دینیم 3000 سومون میشه و یک وایش یک نبورش نگاه کنید چند چی داره یک نبوری 12 پرسوناش دوونیم 3000 سومون میشه و مرحمت پیولا کوشا بینید خیلی نه نگاه کنید فسونک خلاصه اینی یا چندیان؟ 90 سومون 80 سومون دمه دادیان نگاه کنید چی داره؟ برای کمپوت دیده کتی стаканош бакалос кад тамошобино ана баъд машмода термос нишон метиҳам нигоҳ кунед ай 80 сомон сар мешидай то 250 сомона бо арзон мешидай ина метавонед биёен баъд мехоҳам шумода инора нишон диҳам ино ай чанд сома сар меша нигоҳ кунед ҳамҷад قیمت 640 سمه دخترکو اینم اینو ای 70 سومون سر میشوه تا 140 سومونه مرحمت بیاین بینید اینش چی؟ اینمیش 400 سومونه فقط اینم اینو اینه ای طرف ای 70 سومون تا 140 سومون
ایش 400 با ارزون میشه. اون اوایش چنده؟ خیلی ها انا پیستگیرکوی خیلی مو 280 میداد. یعنی انا یا هم ارزون چنده؟ این اینجا باشه ای 80 سومون سر میشه و تو 250 سومونه با ارزون میشه. اینا تماشا بینو ای ویزیتکای صاحب همین دکانه نویسین شونا زنگ زنید. واتساپ یکون چی داره؟ واتساپ اینا میره واتساپ داره. اینا واتساپ هم داره دخترکو نویسین با میفهمونتون اگر یکون چیزا نفهمیدین. تماشا بینا باقی سلامت باشید. با همین نواری امروز را جمع بس میکنیم. خیر تا نوارهای آینده.